маъмурони вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ду корманди масҷиди Хоҷа Муҳаммади Балодуркун дар деҳаи Румони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва як намозгузори ин масҷидро бо гумони узвият дар созмонҳои мамнӯъ боздошт карданд. онҳо Ихтиёрхӯҷа Камолов имомхатиб, Бахтиёр Акбаров мутаваллӣ ё хидматгузори масҷид ва дигари Мирзо Бурҳон Салмонзода истиқоматкунандаи ҳамин деҳа буданд. ба гуфтаи манбаи радиои Озодӣ, боздошт шоми 4 апрел ҳангоми ифтор дар пеши чашми чандин наврасу ҷавон ба амал омадааст. зоҳиран боздошт ибтидо ба ҳузури афроди то 18 сола дар масҷид рабт доштааст. қонун намозгузории чунин афродро дар масҷид манъ мекунад. дар робита ба ин падару модари гурӯҳе аз наврасони деҳа ҷазои маъмурӣ гирифтанд. дар идомаи кор 3 нафари дастгиршуда ба салафигароӣ гумонбар гаштанд, ки дар Тоҷикистон мамнӯъ аст. ҳеҷ ниҳоде дар ин бора расман чизе намегӯяд, вале сокинони Румон тақрибан 10 рӯз боз дар боздоштгоҳи шаҳри Истарафшан қарор доранд. дар сурати тасдиқ шудани гумон онҳоро аз 5 то 8 сол зиндон таҳдид мекунад. пайвандони онҳо аз суҳбат бо радиои Озодӣ худдорӣ карданд. бино бар маълумоти дарёфтӣ, Ихтиёрхӯҷа Камолов 51 сол дошта, 5 сол ба ин сӯ имоматии масҷиди Хоҷа Муҳаммади Балодуркунро ба дӯш доштааст. вай хатмкардаи донишкадаи исломии Тоҷикистон ва ҳамзамон мутахассиси информатикаву фанновариҳои нави иттилоотӣ будааст. Бахтиёр Акбаров 34 сола буда дар масҷид рӯзҳои ҷумъа хутбахонӣ ва ё ходимӣ мекардааст. Мирзо Бурҳон Салмонзода 24 сол дошта, ҷои кор ё таҳсилаш ба мо маълум нашуд. баъзе ходимони дигари масҷид ва масъулони шӯрои уламои дини вилояти Суғд боздошт шудани 3 нафарро тасдиқ карданд, аммо гуфтанд аз айбномаи расмӣ хабар надоранд. чанде аз сокинони деҳа мегӯянд, нафарони боздоштшуда дар ободонии масҷид ва деҳа ташаббускор буданд. боздошт дар арфаи сафари раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рух дод, ки як моҳ пеш ҳангоми вохӯрӣ бо фаъолону намояндагони ҷомеа ва ходимони дин баъзе имомхатибонро пайрави гурӯҳҳои экстремистиву террористӣ номид, ки ба гуфтаи ӯ дар байни намозгузорон ғояҳои ифротӣ паҳн мекунанд. дар суханронии худ Эмомалӣ Раҳмон аз равияи салафия ва гурӯҳи давлати исломӣ чун созмонҳои террористии хатарнок барои амнияти давлат ва мафкураи ҷавонон ёдовар шуд. ӯ инчунин гуфт, бо вуҷуди ин ки ин созмонҳо мамнӯъ мебошанд, аз соли 2015 то имрӯз зиёда аз 2300 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ба салафия гароидаанд ва дар байни онҳо имомхатибони бархе аз масҷидҳо ҳам мебошанд. санҷидани дурустии ин иттиҳомот бо роҳҳои мустақил сахт аст, вале ин дар ҳоле аст, ки дар Тоҷикистон фаъолияти имомхатибон ва ҳам ҷараёни ба кор қабул шудани онҳоро давлат танзим ва назорат мекунад. имомхатибон бо маоши ҳукумат кор мекунанд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.